салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи дар мавзӯи рӯз аст пешкаши шумо. имрӯз мо дар барнома доир ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ки қабул ва ба имзорасии он яке аз рӯйдодҳои муҳими соли ҷорӣ ба ҳисоб меравад суҳбат менамоем. пеш аз ҳама бояд қайд намоем ки ташаббуси қабули қонуни мазкур ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тааллуқ дорад. сарвари давлат бо ташаббуси созанда ва инсонпарваронаи худ лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистонро ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуданд ки баъд аз қабул рӯзи 16 июни соли 2026 ба он имзо гузоштанд. қабули қонуни мазкур ба муносибати ҷашни бузурги миллиамон, яъне 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон рост меояд. аз ин рӯ он на танҳо аҳамияти ҳуқуқӣ, балки аҳамияти бузурги сиёсӣ, иҷтимоӣ ва маънавӣ низ дорад. қонуни мазкур аз рӯи доираи фарогирӣ яке аз қонунҳои васеътарини афв мебошад ки дар давраи соҳибистиқлолӣ доираи васеи шахсонро фаро гирифтааст. тибқи маълумотҳои пешакӣ муқаррароти он ба зиёда аз 18 000 нафар татбиқ карда мешавад. доир ба ин ва дигар паҳлӯҳои қонуни мазкур суҳбате дорем бо вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Дилноза Аҳмадзода ва Сиёвуш Набодзода. сараввал мехостам доир ба аҳамият ва моҳияти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв маълумот медодед. ташаккури зиёд. афв анъанаи неки давлатдории тоҷикон ва нишонаи сиёсати инсондӯстонаи давлат аст. тавре маълум аст, дар асоси пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани сиёсати инсондӯстонаи давлат ва ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв қабул гардид ки дар арафаи ҷашни ваҳдати миллӣ, ҷашни миллии тоҷикон ин тӯҳфаи арзишманди барои миллат ва мардуми шарифи Тоҷикистон хоҳад буд. моҳияти асосии қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв дар татбиқи принсипи инсондӯстӣ ва адолати иҷтимоӣ ифода меёбад. ин қонун нишони он аст ки давлат ба шахсоне ки роҳи ислоҳро пеш гирифтанд имконияти дубора барои ислоҳ шуданро ва барои ҳаёти осоишта баргаштанро медиҳад. ва хусусияти хоси ин қонун дар он аст ки он сиёсати инсондӯстонаи давлатро ифода карда ба таҳкими ваҳдати миллӣ, суботи иҷтимоӣ ва эътимоди шаҳрвандон ба давлату қонун мусоидат менамояд. ҳамчунин доираи фарогирии қонуни мазкур бениҳоят васеъ аст. аз шумораи умумии маҳкумшудагон нисбати 18 038 нафар шаҳрвандон амали қонуни мазкур татбиқ мегардад ки аз ҷумла нисбати 4263 нафар аз ҷойҳои маҳрум аз озодӣ, 3050 нафар аз муассисаҳои сукунат, 3250 нафар аз раёсати нозироти корҳои ислоҳӣ, 734 нафар аз ҷазои ҷаримаи таъиншуда озод мегарданд. инчунин муҳлати ҷазои адонагардидаи 6733 нафар маҳкумшудагон кам карда мешавад. ҳамчунин бори аввал дар силсилаи қабули қонунҳои афв ки дар тӯли 35 соли истиқлолияти давлатӣ ҳудудан 18 маротиб қабул гардидааст, ин қонун бо як қатор хусусиятҳо фарқ мекунад. тибқи қисми дуюми моддаи 11 қонуни мазкур доғи судии шахсонеро ки то рӯзи қабули ҳамин қонун ҷиноятҳои начандон вазнин ва дараҷаи миёна содир кардаанд ин бардошта мешавад ва бори аввал сабукиҳо барои ҷиноятҳои дар моддаи 179 иловаи 2 қисмҳои 1 ва 2 бо маблағгузории то 1000 сомонӣ низ бардошта мешавад ва аз ҷавобгарӣ озод мешаванд. ҳамчунин бори аввал сабукиҳо барои ҷиноятҳои дар моддаҳои 200 ва 201 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон низ нисбати инҳо низ ин категорияи маҳкумшудагон низ татбиқ мегардад. бинобар ин қонуни афви соли 2026-ро метавон ҳамчун таҷассуми сиёсати инсондӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ намуд. мегуфтед ки доираи амали қонуни мазкур нисбат ба кадом доираи
гурӯҳи шахсон татбиқ мегардад ва аз адои ҷазо кадом гурӯҳи маҳкумшудагон озод мегарданд? бо пешниҳод ва қабул гардидани қонуни инсонмеҳвар ва тақдирсоз аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамчун нишонаи олии ғамхорӣ, нишонаи олии адолат ва ҳамзамон татбиқи принсипи инсондӯстист. дар асоси моддаи 1 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв, гурӯҳи муайяни шахсон фарогири ин қонун ҳастанд, аз ҷумла занон, ноболиғон, мардони аз синни 55 сола боло, маъюбони гурӯҳҳои якум, дуюм ва сеюм, ҳамзамон гирифтори беморони омоси бадсифати марҳилаи чорум ва дигар навъи бемориҳое ки дар қонун муайян карда шудааст, иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва дигар иштирокчиёни ба он баробар кардашуда, ҳамзамон иштирокчиёни амалиётҳои ҷангӣ тибқи қонунгузории кишвар сафарбар карда шуда, ҳамзамон нафароне ки бевосита аз оқибати фоҷиабори нерӯйгоҳи барқии атомии Чернобил зарар дида, инчунин дорандагони мукофотҳои давлатии Иттиҳоди ҷумҳуриёи шӯравии социалистӣ, ҷумҳуриёи шӯравии социалистии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон шаҳрвандони хориҷӣ мебошанд. Бояд қайд кунем ки мутобиқи моддаи 15 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв танҳо дар он сурате нисбати занон ва ноболиғон қонуни мазкур татбиқ карда мешавад ки агар дар марҳилаи татбиқи қонун ҷиноят, яъне то қабули қонун аз ҷониби занон ва ноболиғон содир шуда бошад ва номгӯи ҷинояти содиркардаи ин гурӯҳи шахсон бевосита дар банди 1 моддаи 15 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв зикр шуда бошад ва ҳамзамон нисбати ноболиғон ва нисбати мардон бошад дар сурати аз синни 55 то 70 сола то марҳилаи қабули қонун татбиқ карда мешавад. Инчунин нисбат ба иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва иштирокчиёни дигар амалиётҳои ҷангӣ ки мутобиқи қонунгузории кишвар сафарбар карда шуданд ва инчунин нафароне ки иштирокчии бевосита ё зарардидаи оқибатҳои фоҷиабори нерӯйгоҳи барқии атомии Чернобил ҳастанд, бевосита ва бо қайди расмии онҳо дар рӯйхати алоҳидаи махсусе ки ҳаст қонуни мазкур татбиқ карда мешавад ва инчунин нисбат ба гурӯҳи муайяни шахсон, яъне маъюбони гурӯҳҳои якум, дуюм, сеюм ва гирифтори бемориҳои бадсифате ки дар қонуни мазкур зикр карда шудааст, танҳо дар сурати то марҳилаи қабули қонун дар қайди расмӣ қарор доштани онҳо қонуни мазкур татбиқ карда мешавад. Инчунин қайд намудан ба маврид аст ки қонуни мазкур нисбати занон ва ноболиғон пурра татбиқ карда мешавад. Дар меҳвари сиёсати иҷтимоии кишвар ҳамеша масъалаи занон, масъалаи ноболиғон ва фароҳам овардани шароити худташаккулёбӣ нисбати онҳо қарор дорад. Тибқи маълумотҳои оморӣ имрӯз дар муассисаҳои ислоҳӣ 507 нафар занон адои ҷазои ҷиноятӣ анҷом дода истоданд ки бо амалӣ гардидани қонуни мазкур 248 нафар ё 48.3% занон пурра аз адои ҷазои ҷиноятӣ озод карда мешаванд ва 259 нафар занон ё 51% онҳо бо кам намудани адои ҷазои ҷиноятӣ дар доираи қонуни мазкур татбиқ карда мешаванд ва инчунин яке аз гурӯҳҳои махсуси иҷтимоӣ ки аз лиҳози ҳассосият ва осебпазирӣ гурӯҳи ноболиғон ҳастанд, имрӯз дар муассисаҳои тарбиявӣ 134 нафар адои ҷазо карда истоданд ки бо амалӣ гардидани қонуни мазкур 99 нафари онҳо яъне пурра озод карда мешаванд ва 35 нафар ё 26.1% аз муҳлати адои ҷазои ҷиноятӣ онҳо кам карда мешавад. Бояд таъкид кунем ки бо фарогирии қишрҳои муайяне ки имрӯз адои ҷазои ҷиноятӣ дар муассисаҳои ислоҳӣ ва муассисаҳои тарбиявӣ анҷом дода истоданд, мақсад аз амалӣ намудани қонуни афв ин бори дигар ҳушдор додани занон, модарон, хоҳарону бонувони мо бо интихоби роҳи ислоҳпазир, яъне интихоб намудани роҳи дурусти зиндагӣ, зеро зан ҳам модар, ҳам чароғи хонадон, ҳам равшангари рӯзгор, таълиму тарбиятгари фарзанд ва аҳли ҷомеа ба шумор мераванд ва имрӯз ки теъдоди шумораи зиёди ҷавонон идомадиҳандаи ҳадафҳои пешгузоштаи сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, интихоби роҳи дурусти зиндагӣ, нафъгузори ҷамъият будани онҳо мақсад ва ҳадафи калидии татбиқи амали Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аст. Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв масъалаи озод кардани маҳкумшудагонро аз адои ҷазо барои ҷиноятҳои аз беэҳтиётӣ ва қасдан содиршуда низ пешбинӣ кардааст. бисёр хуб мешуд ки ин меъёрҳои қонунро шаҳр медодед. ташаккури зиёд. Тибқи моддаи 2 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв
عفو نسبت هم شخصانی که جنایت را از بی‌احتیاطی صادر کردند تطبیق می شود و هم نسبت بعضی گروه شخصانی که جنایت را قصداً صادر کردند تطبیق می شود و طبق مقررات کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان از بی‌احتیاطی صادر نمودن جنایت این معنی اون را دارد که شخص قصداً نه بلکه از سبب بی‌احتیاطی بی‌پروایی و رعایت نکردن قاعده ها صادر کرده باشد او می تواند طبق این ماده یعنی طبق ماده 2 قانون جمهوری تاجیکستان در برای عفو از جوابگری آزاد شد و نسبت این گروه شخصان عمل قانون جمهوری تاجیکستان در برای عفو تطبیق گردد. همچنین طبق ماده 3 قانون مذکور یک قطار کاتگوری محکوم شدگان از جزا یا ادای جزا آزاد کرده می شوند. مثلا نسبت آن محکوم شدگانی که اجرای حکم موقوف گذاشته شده باشد، نسبت آنها جزا شرطاً تطبیق نشده باشد و یا اینکه آنها جزا را در کلانیاهای اصلاحی سکونت ادا کرده ایستاده باشند، همچنین شرطاً پیش از مهلت از ادای جزا آزاد شده باشند، اینچنین جزاهای غیر محروم ساختن از آزادی و مبلغ گذاری از روی جنایت‌های در ماده 179 همزمان مقدار کمی مواد نشأه‌دار طبق ماده‌های 200 و 201 کدکس جنایتی، اینچنین شخصانی از سن 70 ساله بالا به استثنای جنایت‌های وزنین و ماده 4 باشد به شخصان داخل دارد که قصداً جنایت را صادر کردن، یعنی طبق مقررات کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان قصداً صادر کردن جنایت یعنی شخص داند که عملش خلاف قانون است و با وجود این جنایت را صادر کند، در این حالت این جنایت قصداً صادر کرده شده به حساب می رود. بنابراین ماده 4 قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو میگوید که محکوم شدگان زایرین برای صادر کردن جنایت‌های قصدانه محکوم شدن از ادای جزا آزاد کرده می شوند. این کدام جنایت هستند؟ جنایت‌های نه چندان وزنین و میانه، جنایت‌های وزنین، جنایت‌های مخصوصاً وزنین، جنایت‌های ماده‌های 200 و 201 کدکس که در کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان هستند. ماهیت این معیارها در آن است که دولت به شخصانی که خطای خود را درک نمودند و قسم معین جزا را ادا کردند امکانیت دوم پاره می‌دهد تا اینکه آنها اصلاح شوند و به راه درست راهنما شوند و به حیات آسایشته برگردند. روند در عمل تطبیق کرده شدن قانون مذکور چگونه به راه مانده می شود؟ در حقیقت بسیاری از شهروندان در آن نظرند که با قبول قانون درباره عفو تمام محکوم شدگان یعنی آزاد کرده می شوند، لیکن معیارهای حقوقی معین نموده قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو شکل‌های گوناگون سبوکی را وابسته به وضع جنایت، وابسته به خصوصیت جنایت، وابسته به شخصیت گناهکار معین کرده است که دانستن آن یعنی الکی شکل‌های سبوکی معین نموده قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو را یعنی پورا معین می‌سازد. مورد به ذکر است که مطابق معیارهای معین گردیده حقوقی قانون درباره عفو نشان داده شده شکل‌های معینی یعنی تطبیق عفو معین کرده شده است و از جمله باید قید کنیم که یکی از شکل‌های آن آزاد نمودن از ادای جزای جنایتی، یعنی از مرحله به مورد عمل قرار داده شدن قانون الکی شهروند یا اینکه شخصی که به ادای جزای جنایتی کرده ایستاده است و پورا آزاد کرده می شود و قسمت دیگری تطبیق یا اینکه شکل دیگری که برای تطبیق قانون پیشنهاد کرده شده است یعنی در معیار حقوقی نشان داده شده است این شخصی محکوم شده یعنی ادای جزای جنایتی رو انجام داده ایستاده است و قسم از آن رو انجام داده است و قسم دیگر رو الکی دولت میبخشد، یعنی این هم یک نمود سبوکی که طبق شکل‌های تطبیق عفو در دایره قانون تطبیق کرده می شود و شکل دیگری آن یعنی این کم کردن مهلت ادای جزای جنایتی که الکی طبق بندوبست جنایت به شخصی یعنی محکوم شده الکی تطبیق کرده می شود. باید قید کنیم که طبق معلومات آماری که الکی قبلا ذکر گردید زیاده از 18,000 نفر در دایره قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو یعنی فراگیر و مورد عمل نسبت آنها چاره‌های عفوی اندیشیده می شوند و در این ضمن نسبت به 6,733 نفر محکوم شدگان یعنی چاره‌های اندیشیده می شوند که مهلت ادای جزای جنایتی آنها کم کرده می شود و این هم الکی یک شکل سبوکی دیگر است و اینچنین باید قید کنیم که در اساس ماده 5 قانون جمهوری تاجیکستان یعنی درباره عفو یک شکل دیگری سبوکی یعنی آزاد کردن و قطع پرونده
равандаи ҷиноятиро пешбинӣ кардааст, яъне дар марҳилаи таҳқиқ, тафтиши пешакӣ ва дар баррасии фаъолияти судӣ ва ё ҳатто дар баррасии фаъолияти судӣ қарор надоштани парванда дар марҳилаи то қабули қонун, яъне агар ҷинояти содир кардашуда мавриди баррасӣ қарор дошта бошад, пурра қатъ карда мешавад. яъне гуногуншаклии механизми татбиқи чораҳои афв дар асоси талаботи қонун нишонаи он аст ки асосан ин муайян намудани адолат, яъне мутобиқ кардани хусусиятҳои шаклҳои, яъне татбиқи чораҳои афв нисбат ба хусусияти ҷинояти содиршуда ва шахси гунаҳкор ва дараҷаи таъсирнокии ҷинояти содиршуда аст. яъне қонунгузор барои ҳама механизми ягонаи татбиқи чораҳоро муайян накарда, вобаста ба дараҷаи ҷиноят, вобаста ба хусусият ва вобаста ба гунаҳкории шахс чораҳои муайяни афро чораандешӣ кардааст ки ин ҳам нишонаи адолат ва татбиқи дурусти қонун дар бораи афв мебошад. ташаккури зиёд вобаста ба татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв мехостам ба якчанд масъалаи дигарро равшан созам. аз ҷумла бояд гуфт ки моддаи 12 қонуни мазкур иҷрои онро ба зиммаи як қатор мақомоту муассисаҳо, аз ҷумла мақомоти таҳқиқ ва тафтишоти пешакӣ, судҳо, муассисаҳои зертобии сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва фармондеҳони қисмҳои ҳарбӣ вогузор намудааст. мақомоти зикршуда ӯҳда доранд ки иҷрои қонуни мазкурро дар муҳлати 2 моҳ таъмин намуда, аз натиҷаи он ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ахборот манзур намоянд. дар доираи муқаррароти моддаҳои 13 ва 14 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв, мақомоти таҳқиқ ва тафтишоти пешакӣ, муассисаҳои зертобии сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳони қисмҳои ҳарбӣ бояд татбиқи қонунро бо розигии прокурор ва судҳо бошанд, бо иштироки бевоситаи прокурор амалӣ намоянд. ҳамчунин бояд қайд намуд ки мақомоти зикршуда ҳангоми қабули қарорҳо бояд нисбати ҳар як шахс дар алоҳидагӣ қарор қабул намоянд. дар баробари ин бояд тазаккур дод ки қарор дар бораи татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв нисбати шахсоне ки дар ҷустуҷӯ ё кофткол қарор доранд бе даъват намудан қабул карда мешавад. мехостам доир ба муқаррароти қонун дар мавриди тақдири минбаъдаи шахсоне ки нисбати онҳо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв қабул карда мешавад ва аз тарафи мақомоти давлатӣ чӣ чораҳо андешида мешавад маълумот медодед. татбиқи амали қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ки бевосита ба ҳаёти муқаррарӣ баргардонидани шаҳрвандон, бахусус он нафароне ки маҳкумшуда буданд, аз озодӣ маҳрум буданд, адои ҷазои ҷиноятӣ анҷом медоданд ва бештар онҳоро мутобиқ намудан ба шароити созгори зиндагӣ, ба даъват ба шукргузорӣ ба неъматҳои истиқлолияти давлатӣ, дастовардҳое ки то ба имрӯз дорем равона карда шудааст ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв дар моддаи 18 мушаххас нишон додааст ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот вазифадоранд ки нафароне ки аз муассисаҳои ислоҳӣ ва муассисаҳои тарбиявӣ озод мешаванд ва ба ҷои истиқоматии доимии худашон бармегарданд, бо ҷои кори доимӣ таъмин созанд, зеро шуғлнокии пурмаҳсул имкони мутобиқати шаҳрвандро ба зиндагии яъне муқаррарӣ ва ҳаррӯза бештар мутобиқ мекунад ва барои анҷом додани он амалиётҳои ислоҳие ки дар муассисаҳои яъне махсус татбиқ карда шуданд, онҳо ба ҳаёти муқаррарии рӯзмарра баргардонда мешаванд. як гурӯҳи муайяни осебпазир ва ҳассоси иҷтимоӣ ки бевосита ноболиғон ҳастанд, назорати пурзӯри онҳо аз ҷониби волидайн ва инчунин нафароне ки падару модарро яъне шахсони падару модарро ивазкунанда анҷом дода мешавад ва дар сурати зарурат дар мактаб-интернатҳои махсус ҷойгир карда мешаванд, то ки онҳо бештар бо таълиму тарбияи дуруст ва дар доираи яъне ҳамсолони худ бо дар рӯҳияи созандаву созгор ба
камол расанд ва як доираи муайяни шахсоне ки бевосита бо қонуни ав фаро гирифта мешаванд ин маъюбони гурӯҳҳои якум дуюм сеюм ва инчунин гирифторони бемориҳои махсусан яъне бемориҳои бадсифате ки ва ҳамчун гурӯҳҳои иҷтимоӣ бо қонун дар бораи ав фаро гирифташаванда мебошанд онҳо дар муассисаҳои тиббӣ яъне ҷойгир карда мешаванд ва дар сурати бесаробон будан яъне надоштани саробон онҳо дар муассисаҳое ки ҷои нигаҳдории пиронсолон ҳастанд бевосита аз ҷониби мақомоти давлатӣ ҷойгир ва зери назорати доимӣ қарор дода мешаванд. Албатта ин ҳам ғамхорӣ ва боз таваҷҷӯҳу дастгирии давлат ва ҳукумати кишвар аст ки нисбат ба маҳкумшудагон, нисбат ба нафароне ки замоне ба гумроҳӣ рафтанд ва кирдорҳои зидди ҳуқуқиро анҷом доданд ва махсусан дар заминаи ғамхорӣ, адолатпешагӣ, адолатпаноҳӣ ва ба роҳи дурусти зиндагӣ ва идомаи ояндаи ҳаёти осоишта доштани шаҳрвандон аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо қабул ва дар мавриди амал қарор додани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аф анҷом дода мешавад. Ташаккури зиёд дар робита ба ин мехостам доир ба масъулияти минбаъдаи шахсоне ки бо татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аф аз ҷазо ё аз ҷавобгарӣ озод карда шудаанд фикру андешаҳои худро баён мекардед. ташаккури зиёд. Воқеан дар арсаи ҷаҳонӣ қабули қонунҳои авф нисбати шаҳрвандони кишварҳои гуногун кам нестанд, вале қонуне ки имсол дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси беназир ва инсондӯстонаву инсонпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардид камназир аст ва шаҳрвандон ва маҳкумшудагоне ки нисбати онҳо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф татбиқ мегардад уҳдадор ҳастанд ки тибқи конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, меъёрҳои конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаёти рӯзмарраи худро баъд аз татбиқи қонуни авф ба роҳ монанд, ҷавобан ба ин ғамхории пешвои миллат рафтори намунавӣ ва дар рӯҳияи эҳтиром ба қонун ва қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаёти минбаъдаи худро ба роҳ монанд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф ки бо ташаббус ва иқдоми инсонпарваронаю башардӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул ва мавриди амал қарор гирифтааст, тамоми масъалаҳои вобаста ба татбиқи қонуни мазкурро муайян намудааст ва аллакай дар доираи муқаррароти он мақомоти дахлдор дар доираи вазифа ва уҳдадориҳои ба зиммаашон вогузоршуда чораҳои дахлдор ҷиҳати озод кардани маҳкумшудагон аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва ҷазои ҷиноятӣ корҳои муайянеро ба сомон расонида истодаанд. Ташаккури зиёд барои як суҳбат. Хушомадед ба барнома. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи дар мавзӯи рӯз. Саломату сарбаланд бошед.